Так, дальше мерем. Иско. Искандар саломат гуфт, номи мара гирифта Олег диҳад. Ту ро повтор кардам, ты барои чи барои ғазаби далицо это ғазаба подписчик мебинем. О тайм пиша ки мисол варзиш хати сару кор дарам. Вақти мехестем ай хо мора завтра кара наимудам. С ним соатат беҳуда рафта. Коза сухташ. Барои ки ма дашидаги хеле чиз. Ана коз ма ответ метам мумкин хайрон шай. Ҳам ҳо ҳам не. Я сурата дидам да Instagram да пеши сурат холи. Салом алейкум ба тамоми подписчикои канали Ugp Javlon ва ба канали SHARIPOV. Имрӯз бо хоҳиши подписчико хостем ҳамин бародара даъват кунем. Салом алейкум Муҳаммад, як бор дигар хушомадӣ ба студия. Биё аввал ма якчанд савол дорум, лек бисёртар имрӯз подписчико савол додаган. Саволои ура баъд ай саволои худ метем. Ами сразу ай тематикаи САДОИ УМЕД қапиданем барои он ки ма ҳаму мардака хона таклиф кардам қадиш суҳбата гузарондуму баъди ӯ хела гап шинидем. Лек мара гуфтан ака дро канали SHARIPOV дро тамошо каму ролика баъд тамошо кардам то ҳамин дараҷара камбудиёша буроварда тонистӣ. Якум ҳамада салом алейкум подписчикои Акаи Javlonда, подписчикои SHARIPOVда ва мақсад раҳмат ки таклиф кардин Акаи Javlon шумо ва подписчикоам ки ҳозир кори якуми мақсади даиҷа иштирок кардани мо сухани ҳам подписчикора нашкастана ва ҳам Акаи Javlon намхелек ҳастай. Хай чи мо омадем имрӯз даиҷа ҳузур дорем, сар мекунем дар бораи саволи Акаи Javlon ки чӣ гуна ма тонистам ки мисол недостаткҳои ҳамро нишон дидем. Савол мо агар ихел бигирем, савол худаш сам по себе неправильно, ки ма чӣ хел тонистам недостаткаро бигирем, барои ки мақсади ман недостатка я одама гирифтан набуд. Мақсад дига чӣ буд? Ма просто шаъни худма ҳифз кардам. Барои чӣ ки агар дида бошӣ ма дар видео гап задам, ин одам ҳақорат кардагиай, мисол дашном кардагиай, бо аз ҳамада чизи свитои мисол ки ай модар дашном кардагиай, ма просто наметонистам ки ида ответ накунам. Барои чӣ ки агар ҳозир бисёр одам мегӯянд ки ту да агар ягон кас ягон мушкилӣ дошта бошӣ, адин хати худаш гап занам. Инҷа гап Акаи Javlon ки ӯ дашном публичный буд. Ура дар YouTube ҳама диданд. Там хоси публичнаш. Чӣ хел мисол ма вақте ки ӯ публично дашном мекуна, ҳама мебинад ки SHARIPOV мисол ҳам хел кор кардан, ҳам хел прикол кардан. Ма ӯра адин мегӯм ки ту ма да бахшиш бис, мега ки бахшиш не ки ҳеч ка намедонам. Ҳама мардум чӣ фикр мекунад? Ӯра дашном кардану хаб кард. То есть ки барои ҳамин ҳифз кардани ма баъд як гапае ки мисол канали маро мисол модари манам тамошо мекунад. Ӯ чӣ фикр мекунад дар ин бора? Мисол мо ба ҳамин рӯзира бача кардем ки як одам ай пуштиё шида моро дашном кунад. Мақсад як ҳифз кардани шарафи худам буд. Но то гуфтӣ ки мақсад минусоша, мушкилиёша чӣ хел ма фаҳмидам? Мисол ака то есть ки дига одам нафаҳмид ё ин ки тамошобиниш нафаҳмид, ма чӣ хел фаҳмидам? Барои ки ма аввал тамошо мекардам. Мисол ҳад ба фикрам ки вақти ма канал надоштам, канал дошти чӣ хеле буда ки мо нав сар кардаги буданда, ям нав сар чӣ хеле буд ки канали и якум нав буромаданаш номаш нотарс канал буд. Нотарс канал буд ва дар оҷа тема то есть ки темаое ки имрӯз мекуна ӯ хеле тема набуд. Уҷа абсолютно другой тематика буд, абсолютно и одам мақсад дига одам буд. То есть ки ма дар кадом ҳолат фаҳмидам ки чӣ хеле ки ма дар видео гуфтам ки ман ниқобиро гирифтагам, дар кадом ҳолат фаҳмидам ки одам ниқоб карда мегардад, дар ҳам ҳолате ки тематикаро иваз кард. Бале ма ҳозир мисол имрӯз мекунам дар бораи обзори ягон чӣ, ё ки мисол дар бораи Чернобил на последни видеои ма раста, пага дар бораи чӣ дига мекунам. Тематика ма бале иваз кардам, но тематика иваз кардани ӯ дига маъно буд. Мисол ин одам ҳозир дина қабидагиай, дар бораи дин гап зистай. Аввали хел набуд. Нотарс? Аввал дар бораи мисол нотарс набуд. Ма дар онҷа порчаҳои видеоша мондагим. Гуфта як канали ма барои ҳамие ки ма любой кас дар ответ мекунам, мақсад бо бисёр дар ҳамун чени чӣ ответ мекард ки дар барада тиҷида. Барада тиҷи то ҳамин корота бас накунӣ, ман бас намекунам. То есть ки ҳамун одам другой лицо буд. Умуман то что ки имрӯз мо мебинем тамоман дига буд. Дигара. Яъне ки ҳамин хел рафт баъд я видео кард ки то есть ки переходи ӯ дар чӣ шид. Ӯ просто так накард. Озир мегӯяд ки мисол хайма тарафи дина қабидам чӣ куҷош бадия не. Гап дар бораи чие ки чӣ ба переход кард. Видео кард ки
кадоми мара чиз гапи гуфтае ки дар хонаи мо гап шидае ки гӯё ки ман ягон каса ягон ман дар ёз гап намезанам барое ки ай контексти гап гирифта мешавад. Мисол метавонад ки ман феълиро медонам, метавонад ки гапи маро ба дар худам бор кунам. Яъне ки ман ҳамон қа мегӯям худшон халқ мефаҳманд ман чиро гуфтанем. Гуфт ки гӯё ки ман ягон гапи не то гуфта бошам ба зидди ки мо метавонем гуфта ки проблема шавад. Аллакай фаҳмоед. Ва дар хонаи мо проблема шидега. То есть ки тематикара дар ҳама ҷо уже иваз мекунад ёдам. Яъне ки блогерра пок занами партия просто тематикара иваз мекунад. Оста мегардам масъалаи динира меқапа. Ман дар масъалаи динӣ зид нестам ака. Ман дар масъалаи дигар тематика кардан зид нестам. Умуман ман зид нестам ки ҳама одам чӣ кор мекунад. Корша кардан бигира, халда зарар нарасона. Сами главни халқ гумроҳ нашавад. Муҳим ҳамин ки халқ гумроҳ нашавад ки агар бита халда чӣ фоида бигира, халq чи ба худша бигира ва гумроҳ нашавад. Ответи ман просто барои мо мегӯям ҳис кардани худам буд ва чизе ки ман медонистам тамошобинеш намедонам. Заодно имада хуб мешид ки мисол тамошобин ҳамура конкретно бишносад одам кияй. Ва основной гапоро ман дар худи ами видеом гуфтагиам мисол касе ки хай тамошо кардагӣ набошад метавонад канали ма бидура бибинад буда уҷа подробно ҳамаш гуфтагие ва ҳозир як куту ҳар мегум гапам дароз шид ҳармон чиш боша метавонӣ бибурӣ сада дальше не ки ман як чиро дар ҳамҷа мехоҳам қайд кунам барое ки ҳамон видео то ҳозир ҳастай ҳозирам бисёр одамо мепурсанд мегӯянд ки баъз ягонта комментария мебинӣ ки мега ки и овози ӯ нест. Аммо да чӣ гуфтанем бародаро касе ки ҳама хел мега касе ки бовар надора мисол ҳамо чида ман шумо да як чӣ мегӯм. Ман ёдама гуфтам ки агар ту бахшиш пурсӣ ман видеоро удалид мекунам. Одам бахшиш напурсид. Чандта ответ кард. Ки иждат кард ки бо ман ответ кунам. Не ки ман ответ накардам. Баъдан чӣ кор мешавад? Мезана ответ мекуна, мисол ответа худаш намекуна. Мисол як қори, ягон мулло, ягон одам чиз меёра, ягон одам диндор, ӯ насиҳат мекуна, охирда ягон гап худаш мега. Дар насиҳат кардани ӯ мара масъалат пас мекуна. Худша сафед мекуна. Баъд нашид эфир мегзарона. Ӯ ҳамаш удалид кардагия. Фақат ӯра як одам дора ӯ эфирро. Так, эфир мекунам, мега ки Рамазон буд бо. Мега дар Рамазон ман нахо мега она шаво бара мега дар слово ман гуфтисам. Дар Рамазон она шаво бара мега нахо ман хел дурӯғ бугум. Ҳам овози ман нест. Ба Аллоҳ қасам мега. Овози ман нест. Теперь самое интересное. И эфир буд. Эфир кушта мешава. Ҳами қа мекуна ки ман удалид намекунам. Гап ман як гап ки бахшиш пурс. Видео меша ака. Видео где-то 10 минут зиёд меша агар хато накунам, яъне ки видео дароз буд. Дар аввали видео насиҳат мерава, як кас дигар насиҳат мекунам. Охири видео да мега ки бале, ҳамин корро ман кардаги будам. Интересный гап ки ту дар эфир қасам хӯрдӣ. Балоғ накадаму на охир да. Рамазон охир да гуфтӣ ки бале, мо будем. Вопрос ҳозир мешавад подписчикҳо. Акай Муҳаммад чӣ бо удалид накардӣ? Тогда ту ваъда кардӣ ки удалид мекунам бахшиш пурс. Барои ин ки Акай Ҷавлон ки мо медонем ва ӯ ҳам медонад ки на ҳар як тамошобин видеоро да конца тамошо мекунад. Тем более ки дар ӯ ҷо як кас насиҳат кардааст, хай мега хай насиҳатш кардааст буда, ҳеҷ ка тамошо намекунад. Бо дидем ки дар охир нагуфтае ки ман АСМ Шарипов бахшиш мепурсам ки ман муддаиро дашном кардам. Гуфтае ки хай ман ҳамин кор мо будем. Дар сари ғазабнокӣ ма буд. Ман хая асабӣ шидам. Яке мақсад ихешид ва ҳам одамое ки мисол дар комментар ҳақорат кардану гунаҳгор шидан. Хай мақсад аяму бахшишу, хай ами одамое. Инем хеле просто лапша. Мефаҳмӣ? Лапша. Ами и бахши пурсидагии маро устроивад накард бо гап дар ин ҷое ки бо гашт охир видеоро удалид кард. Бахши пурсидагиша удалид кард ки ҳеҷ кас намедонад ки садои умед худаш иқрор шид. Ҳозир ҳам кас медонад ки садои умед иқрор шидаги буд ки ҳамин корро ман кардам. Ҳеҷ кас намедонад. охира значит надидем. Намедонам барое ки видео удалид шидаги. Бинем қадар ман гуфтам ягон хай ягон чӣ. Ба воситаи ҳамин видео ана ки хид мекунанд ки чӣ гап шидаги. Хоб ана ай тарафи подписчико будан ки мақсад ҳастанд блогерое ки ҳастанд қариб ки 90% ҳамин хелай. Ҳамин я видео кардан просмотр зур зад ҳамура дабиват мекунанд. Мисол худат ҳамун садои умеда дигар нарасидӣ. Но будам хеле ай тарафи подписчико ки ака хайна просмотр нормально зад вродиу чи ба ҳамира дальше хайпа намеқапӣ. То ҳозир ҳастай. То ҳозир ҳастай. Менависам. Боша менависам ки ҳо мо нависондагим то ҳозир менависам ки ака бикун ягон тай дига. Бале агар мо мекардам худаш
чандин та ответ кард. Ман метавонистам ки пайдар ҳам ответ кардан бигирам. Агар дар як ҳолат мақсади ман просто просмотру хайпалат кардан мешуд. Мақсадти значит дига чи? Мақсади ман набуд. Ман то ҳозир накардистам. Ман ака просто кародам намерасам. Ман дарастам просто хаб намекунам. Просто не то ҳозир ман ки да ответ бегам. Наметавонам. Неки бирасам ба ман хаб кардан наметавонам. Тамом, 100%. Анака ай саволои подписчико сар мекунем. Якм савола ғариби, ой ғариби. Хуб, ай блогери дилат хунук шидага барои ҳамин мақсад видео кам бировардести? Не барои ай блогери дил хунук намешава барои чӣ ки блогери одама дилаш хунук ай кор мешава. Блогери барои ма прежде всего и хоббие. Коре ки ман просто завқш дорам. Агар ҳамин ҳичи ҳам наёра, ман кор ман давом намегирам. Барои ки чизе аст ки ман да интерес на. Якум адием то што ки ман видео накардастам, оз я 3 рӯзи ба фикрам да канали ман видео набаромада. Кор бори зиндагӣ. Просто лични проблемое ки мақсад ман время ҷудо карда наметавонам барои ҳамин. Хоз я спас мебурая бо технисаш. Интизор шавед. Так што ягон фикр накунем ки ман дил ма гирифта ё ки бас мекунем ё ки мепартом шав. Зинда бошем агар насиб боша, мисол ҳама вақт ҳастем. Чиста па кайфу маҳқулайша чихеле ки ман дамина қариб ки 60 чанд ҳазори подписчик дорем, видео мекунем, мепартем, 4-5 ҳазор мегирем. Барои ки видео мода маҳқулай. Мисол интерес намекунем, хайп намекунем, чӣ намекунем. Агар хайп просто ихеле ки ака хайп бали просмотр мегира. Но на ҳама блогерда маҳқулай. Лично ман дахилда маҳқулай. Ман видеое ки мекунам, то што падуше. Ман да маҳқулай. Ва ба воситаи комментария ман подписчикам мефаҳмам ки ӯ да маъқулай. Ӯ мисол мебинем ки маъқулай, вез комментария мара билайку дизлайку шая бо саднашин шаби мефаҳмам ки ҳама да маъқулай, ҳам аудиториям да. Ман ҳам тематикара мекунам мера. Гап нест дальше мерем. Футбол в Таҷикистан. А YouTube чанд сум кор мекунӣ як моҳда? А YouTube агар ман ҳозир любой намуд ответ битум бародаро, ҳамин ответ бисёр мешава. Касе ки агар ҳамин ответа камтар искажат карда бугад, мегӯянд ки бахилӣ мекунад ё ки скриват мекунад. Ака хитам блогери мақсад медонӣ гапи мара дастгирӣ мекунӣ ки ҳозир ман любой нарх бугум ман дурӯғ мешавам. Барои чӣ? Барои ки и стабилна нест бародаро. Мисол ин ҳозир ман мегӯям ки ман инем қа кор мекунам, ман моҳи дига метавонам ки якним баробар ё зиёд кор кунам ё ки баробар кам. Барои ҳамин ҷа конкретни гуфта намешава. Ва шумо фикр накунед ки ман барои има гуфта наметавонам ки мисол ягон кас блогер нашава. Не ки я чиз зуртон мегӯм. Агар касе ки блогери навай, мисол блогери кардан мехоҳад, ман қадартон мегӯм ки ягон переживат накунед. Блогери ҳамин қадарта доходи метавона биёра ки мисол агар чӣ намоинам мисол подписчик бигирем, яъне ки уже доход овардана сар кунад. Тра интернета оплатит кунад, хурданта оплатит кунад, сар либоста мақсад битона карда. В общем агар ягон коргари мисол дига чизам официални хафа нашава, ай бисёри одамое ки официална кор мекунанд, мисол диплом доранд, доходи беҳтара. Хайна чӣ бугум дига мисол смела касе ки авдаш мебурая блогер шен. Мисол мо зид нестем, мо тарафдорӣ мекунем ки сафи мо зиёд мешавад. Кунем правилный контент кунем, бурд кунем. Дальше мерем. Олимов Толиб. Ягон вақт шида ки дилш ай блогери монда боша. Хай савол ба фикрам ки ба якм савол қариб буд. Бобоҷони ғариб, акай Муҳаммад, кай кадом сол ва дар куҷо ба дунё омадааст? Кай кадом сол? Агар фактически бигирем 25 ё ки 26 20 чандумои декабри номаълумай соли 1992 дар ноҳияи Восӣ. Но официально дар паспорт ма 01/01/93 барои ки мисол отамага ки баъзе мия уже чихе декабр ба наздики соли навай гиран официально масад дашоднума 01/01/93 мекунад мисол зодрӯзи ман наздики дега инем хел мақсад. Гап нест. Дальше мерем. Панҷум савол. Давлатзода. Видеоша чанд қадар тайёр мекунад? Мақсад ами як роликта аҷияти монтаж, аҷияти мисол там сведения голоса или дизайн полный. Конкретно засикат кардаги нестам ма ки мисол чанд қадар тайёр мешава. Процесси кори ма мегӯям ма чӣ хеле мақсад процесси кори ма пешаки изначально определит мекунам ки ма дар кадом тематика видео мекунам. Меша ҳолат ки ма як чанд рӯз пеш уже ма дар ин тематика информация ҷамъ мекунам. Ай ҳар ҷо, ай Google, ай YouTube, ай Wikipedia мисол ай ҳар ҷо аммо оиди темае ки ма бояд бикунам информация ҷамъ мекунам. Аммо информация мақсад сочни информация зур зуроша ки тамошобин дар интерес нишава.
بعد ما سر میکنیم سیومکارا خیلی سیومکا کردن مثلا اگر ما بگم ویدیویی که شما 15 میلیون تماشا میکنید مثلا ویدیویی که چرنوبیل شما تماشاش کردین طرز سیومکای همو مثلا 20 минута видео بگیریم اگر سیومکای همو دا где-то 40 минут 50 минут خیلی سیومکا میره فایل خام فایل خولیش برای چی برای کی اشیبکا میشه طرز گپ زدن ها میگوی نگاه میکنی که اینفورماسیا رو ندرست کنی باید چیز دیگه بارداره که من تکست نمیگیرم مثلا من نمینویسم من اینفورماسیا رو مثلا از یاد میکنم تماشا میکنم مثلا میخونم چی باشه ها از یادش میکنم просто میگم شه برای همین مثلا ویدیوی ما اموція داره چی داره کمتر живое من نمیخونم من تلسفلیور ندارم که مثلا چی کنم برای همین میشه که میگوی перепроверить میکنم که فلان چه خطا گفتم میگردی از حرکت ویدیویی که باردارش من 10 میلیون تماشا میکنم 10 میلیون سیمت نمیشه ما ویدیو مینیمم نیم ساعت سیمت میشه ویدیو 20 میلیون تا باشه قریب تا 40 51 ساعت میکشه میشه حالتی اما اگه بعدی شما تصور کنید که با مونتاژ میره با сведение голос با دالچی конкретизация کردگی نیستم نکی خیلی وقت میکشه اگر ما یه روز پیشکی تیم را تیار کرده باشیم میخیزیم از سحر уже снимка را سر میکنیم сниматش میکنی течение روز монтажش میکنی обработка то бегах ра агар ягон кас ғамат нахта апликат накуна мепартоша успед мекунӣ савол адабиват карданем барое ки ҳамин случай мада бисёр шидагӣ моменти шидагие ки худат камера ҷиқидагию омада шиштагию яъне 20 минут ним соат гап задагӣ рафтагӣ дидагӣ 3 секундша запис кардагӣ қачиз ним соатат беҳуда рафта барое ки мада шидагӣ хеле чиз ана коз ма ответ метам мумкин ҳайрон шай ҳамонҳо ҳам не то есть кай ҳамонҳо ҳам не дар вақте ки ма камерада гузаштам мисол камераи ранги тамом хеле откидной экран дора кутани ҳо ма мисол рабочий столи мада камераи ма якқадар наздики ма даст мерасад нах ма мебинам дар хел ҳолат намешавад дар кадом ҳолат ма гуфтам ҳамҳо ман вақти мисол блогера нав сар кардам ма дар чи снимат мекардам ҳозир бисёр одамо мисол переживат мекунам мо камера надорем чи надорем телефони S5 Galaxy S5 mini буд дар селф палка мемонаша телефон хеле мо ҳам хеле саршида буд мегардам сири худа мемондам ҳамара снимат мекард дар ҳамуҷа тасаввур кун ки масад нав сар кардагӣ чӣ хел масад валнӣ дорӣ чанд қадар чӣ дорӣ як видеои дароз запис кардагиам мерам нигоҳ мекунам гирёна кардам просто гирёна камера хемонда камера нишон метавад ки масад просто ки боҷи камера кнопкаи сирқа ки ҳамун запис сар шава накардам ма рӯш уснай ку ман надидистам ки хай бо ученда бо мисол хона дига хона буд ма чигир ҳамара ай хона дига хона сар кардем чтоб тин шава тинҷа как бошҳаве чтобы ки проблема наша ягон кас файро думда ки ягон чи накунаш зад кардам тасаввур кун ки анами қадар видео мерай холие ана ма дар ҳамон момент гуфтум ман намекунам ирӯз ами видеора пага мекунам хеле дар момента чӣ хели ситуатсия ростиш ман накардам барои чӣ ки просто хе чӣ хе бугум да гарин як ҳиссиёти безеб меояда барое ки чӣ хе ту старатса карда чӣ хе ту ӯ эмоция ки доди дау якм доди ту омади нигоҳ мекунӣ тура повтор карда наметавонӣ барои чӣ барои ғазаби дар лицои ту ғазабат подписчик мебинад барои ман урӯз накардам ман амрӯз дигаш кардам правильно барои ҳамин офис фикр мекунам ай ҳама варианти хубай барои он ки ҷа команда боша ана хеле ситуатсияда одамо намерафтанд та оператор дорем масоҷа деставози камераи мо бародаром камераи мо мурдак хай оператор моро маҳам кард ки камера мурд агар оператор намебуд ӯ дальше чахчах мекардем гап нест дальше мерем так дальше мерем ҳамакаса канали ҳамакаса 4-5 савол додагӣ ай якумш сар мекунем ягон бор ҷураш кидат кардагиша так худи кидат ака ба кадом мақсад бугӯй агар мисол ягон ҷода фирибат кардагӣ ё ягон сумкати ё ваъда кардагӣ наёмадагӣ ё ту файротш кардагӣ гуфтагӣ бо ягон чи ёрдам кун ҳо миёмун наёмадаи нам хеле случиё мақсад ака ӯ хеле одама ҷураам гуфта просто ҷурагӣ да чӣ мегӯянд ки ҳозир ҳар одам мисол ду кас одамо ҳар баи ҷурай як чиша ҷура ҳисоб мекунад мумкин диемгина ӯра ҳисоб накунад худи понятка ҷурагӣ ира бародаро истинаида ира бояд бидонед шумо ту ҷура ҳисоб мекунӣ ӯра ӯ мумкин тура ҳисоб накунад аями хотир хиёнат мешавад
мара хиди кидат бигем хи кардаган аст хиёнат кардаган кори безек мисол дар ҳаққи ман кардаган хиди ман да зарар расондаган аст вақте ки ман набудам дар хориҷи кишвар масалан Москвада будам ай пишти ман просто сиёҳ кардан да ай пишти ман ҳам хе гапо мешава ай одаме ки мисол мо қатиш рафта омад доштем мисол одаме ки мисол наздик буд хай ҷура бигем мешава да но баъд ё фаҳмидам ки ҷура набуд баъд ё фаҳмидам ки маска дошта. Так, ҳамакаса дальше боз савол додага дар ҳаёт ошиқ шидагия мақсад ки дар ҷавониш пацанида фаҳмидем ошиқ шидагия любой кас ба фикрам ошиқ шидагия. Так, дальше мерем бо последний саволи ҳами ҳамакаса подписчикош мехоҳам бинанаш айпешия чахчах кунанд ягон фикри безеб не чӣ ба ҷои аниқша намега. бале бародаро майра конкретӣ метавонам шумо дар ҷавоб бигӯм ки ҷои аниқ чӣ ба намега ба бисёр саволҳо ҳастае ки мо ози ҷавобшон намегум ва дар хиди видео намегалта комментариётон ака ҷавлон хафа нашин ки чӣ ба саволи ман нахонӣ мумкин ки ака ҷавлон хондагӣ бошам ман гуфтагӣ бошам ки бибараш барои чӣ ки ман слишком личный жизни хима касаться кардан намехоҳам дар мисол ҷодаи блогери мара подписчиком мисол мухлисом ҳамчун блогер мешиносанд дальше информация мара ҳамчун блогер бояд бидонанд мисол чизи глублини мисол личнихта намехоҳӣ ки личности мара мисол глубоко ҳаёти ман да капаца кардан ман фикр мекунам он қадар зур нест но ман зид нестам ки қатъи ман бояд во бихӯрам мисол айни замон ман дар душанбе қарор дорам аметавона ки бо ҷои ман мисол ягон сол пас ман дар дигар ҷо бошам ё америкада ё ки москвада бошам мисол ман ҳами хел феъл дорам ки ҳаҷа надоидат мекард мисол бояд ҷои дигар да мерам но ман зид нестам барои қатъи ман во хӯрдан ё ки мисол суҳбат кардан ман наоборот хирсан мешам ки масалан маслиҳат кини ягон чӣ кини як ҷои конкретни пеша ки расчёт бигирӣ во бихӯрӣ пожалуйста любой вақт ман зид нестам гап нестай дальше мерем дунё ва охират савол додага репхонира кай сарш мекуна ман намедонам ё мумкин дар канали ма суҳбат дар гуфтем мегзаронем шояд гуфтан во мехӯрану бародаро иҷа признакош ҳаста агар шумо надоӣ боше меҳмонои ака ҷавлон дар киҷо иштагиям ин сеюм суҳбат монаже чихо абнавид шидагиай ҷо али шидагиай ва профессионально петличка кади запис кадестем шояд ягон муҳимаш чи муҳимаш кофе ҷои васгуфту ҷо иваз шидагиам намедонам мумкин ки ами аввали қадамои реп сароӣ бошад ин шахай вақт нишон медиҳад ки кай мешава ё ки намешава ё ки намешава насиб мебинем не ки серьёзнем бародаро шӯхӣ кардем не ки серьёзнем ман дар фикри реп нестам но зид нестам тамом так что дунё ва охират хай насиб то вақти муҳаммад ҳамин душанбе хай шояд ягон такой трекча барои подписчикои каналомон ягон чӣ мебурорем возможно. Так, дальше мерем Фира. Салом алейки мара расон беҳтарин барнома мекуна. Алейкум салом ва салом ба Фира. Саломат боши бародар гап нест. Так, дальше мерем Али МСТС. На днях ма да канал мами пацанай панҷай батлша гузарондум. Аммо братишка наисагай бугу бачаҳои панҷ саломат меган муваффақият дар корош беҳтарин блогерай ба касе кор надора нони ёфтагиш ҳалолш бод. Алейкум салом гап нест бародар саломат бошӣ барои суханҳои беҳтарин ва барои дилсофӣ мо миннатдор ташаккур. Так дальше мерем Иско Искандар саломат гуфт номи мара гирифта Алек диҳад. Искандар то есть кличка Иско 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 яъне ки Искандар да алейкум салом ва салом мерасонем ба бародар Искандар саломат бошӣ бародар. Так, Сафар Саидов Чернобыля давом 16 дорем ҳамин хеле видео бисёр шава миннатдорем. Видео бисёр мешава ё ки намешава и мо мегӯем вобаста аз шумо аз дастгири шумо ки видеоро чӣ хел шумо дастгирӣ мекунем ва ҳаст ман снимат кардагим қисми сеюм ша вақт наёфтаам монтаж кунам меброя. Так дальше мерем Хушнуд Ишмуродов салом алейкум ака кадом сол блогерия сар кардагӣ? Алейкум салом соли 2017 моҳша аниқ намедонам не ки дар канали исм Шарипов метавонем бидроен ҳамҷа информация о каналай фикрам ноябр буда
где-то ман ӯ рӯз дида будам. Ман худам 2017 июл сар кардам. Ай худат ба фикрам ноябр буд. неки амиша ман медонам ки ман баъдиш ин сар кардагим. ноябр. Значит ман дромада дида будам. барои ки ман канали шуморо дидагӣ будам, даво чине ки ози ман подписчик надоштам. барои ҳамин ҳамошон азизаш. метонем бинем хай бо. Так, Шукрулло Ибодов, ҳами видеои даҳшатнока на партоя мешава ка худам тоқа да квартира бошум бовар ка талхан мекафа. Бародарҷон, якум ки амрақати тамошо кунем. Мисол ягон кас ҷамъ кард тамошо кард. Если серьёзно мухлисо ҳастанд, мисол одаме ки тарафдори ҳамин гуна контент ҳастай, мисол ман наметавонам ки чӣ хеле ҷа галасавад меравад. Я одам мега на парто, ҳазор кас дига мега парто. мисол хай фаҳмидем ягон видеое ки мақсад чӣ намекунад, просто пропустит кунем. ё ки дигар каналҳои ма дорем тамошо кунем, бо дигар каналҳо ҳастанд. Гап нест. Дальше мерем. Таҷлиён 0109. Ака СМ Шарипов дар канали Таҷлиён 0109 подписаться кна агар чӣ мешида бошад? Оди чанд подписчик дора? Номаълум. Рости гап надидаму, но агар подписаться кунам, ман гарантия метавонам ки подписчикот якта зиёд мешаванд. Ҳеҷ гарантияш қатъия. Ҳеҷ гарантияш қатъия не ки агар ба хотири мо на хона рафтам мекунам. хуб, ба ҳамин бародаро 18 саволе ки подписчик дар сообществои ма равон карда буд, ман ҳамаша навистам, ба Муҳаммад савол додам ва дар охир боз ягон чизи дигаи Муҳаммад мехоҳем шунавем. Мисол дальнейший плано бо чӣ видеора мухлисо интизор шаванд ҳамин ближайши рӯзо? Ближайши рӯзо да контентое ки ҳози Чернобыла ман намедонам ки дальши после сеюм дальши мерава серия ё ки намерава, ишам айхиди подписчику вобастаи, айхиди мухлисо вобастаи. А дальше чӣ мерава? Ишам боя ман то еси контенти ма дар айчи сар мешава. Ай комментария, ман комментария нигоҳ мекунам. Полный мехони, эхе график надорем, мехони. Ман комментария нигоҳ мекунам, мақсад чанд та тема чизира ки талаб кунам. Тема аст, нигоҳ мекунам ки тема. Ман дахында, агар ман дахында интересни боша бо, уже снимат кардани ҳамун удоволствие қатъия. Нигоҳ мекунам, мисол як мавзӯра бисёртар менависам, ман дам мавзӯ интересние. Сар мекунам як қисмша, якта дар бораи мавзӯ, ва мепурсам дар хили ҳамун видео. Дальше интересно боша бинависем. Комментария нигоҳ мекунам ки нависондан. Значит интересно. Дальше ҳам хел кардан мегирам контенти ман дар ҳамин строид мешавад. Не ки ай пеш бо контентҳои живой, контентҳои беруна, съёмка ки дар берун бояд бошава, план дастаем. Но ҳамаш ба хости Аллоҳ мешава. Мисол ки агар хост ҳамин корро мо реализовать мекунем, ки нахост ҳамаш насиб аст. Мисол чӣ хеле ҳозир ман намедонам, ман раҳ мебурам то хонара мерам ё ки ишамаш дасти Аллоҳ дар мақсад насиб мо набоша мебинем контентҳо пешта ай пеш то ки видеои серьёзни, видеои соз планда ҳаст. Яда канали дигаам ба фикрам дори Шарипов Life. Шарипов Life ҳаста ва SM Sport, SM Goal ама дорум барои. Оиди ҳамо камтара. SM то Шарипов Life. Шарипов Life ама ба хотир кардам ки чӣ эфир мешава. Ягон то влог мешава. Полный эфиро дар уҷа мерана. Live ҳаёт охи мақсад вақте ки ман дар бораи ҳамин кунам, дар уҷа мекунам, не ки байнда чӣ хеле шид ки мо гап задем дар бораи кадом миллиардери гап задем, дар бораи кадом бизнеси гап задем ки ҳамун темаро қабидам бародаро. Оиди ҳамун тема бо чӣ гуфтесам канал мисол контенти ма дар вибри подписчико мешава. Ҳамун темаро қабидам ки оиди ҳамун бо бисёр шава. Ман ҳамун контенти мисол Шарипов Life иваз кардам, не ки номаш истода контенти дар бораи мотиватсиони ролико мешавад. Мисол саргузашти одамое ки мақсад дар корашон муваффақ шудаган, бизнесменои мақсад муваффақ ва в общем информация дар бораи бизнесу, соҳибкорию ҳама хеле чизо мешавад дар канали Шарипов Life ва дар SM Sport. Варзиш дар чӣ хат насица мекунад? Я сурат дидам дар Instagram, дар пеши сурат хали там бицепс кача дори интерес аст. Интерес чӣ хел бигӯм, интерес гуфтан хато мешавад барое ки ман ба варзиш калон шидам. Мисол мо вақте ки значит худут варзишгари. Ман вақте ки мисол мо вақте ки чӣ хел бигӯм майдаки монда отай ма пешаки мисол варзиш хати сару кор дорам. Вақте мехестем айхо мора завтра кардан намемонд там. То упражнение мо доштем, то утренний зарядка. То амра иҷро намекардем, дар деволи хона задагӣ буд. 8 намуд ё ки 10 намуд упражнение буд. Мо то ҳамро агар иҷро намекардем, завтрак нест. Завтрак намекардем. Яъне ки варзиш, тамрин кардан ягон чи чӣ бигӯм, как привичка шудагиам мода. Но ҳозир одамо мисол савол шава ки хайчи ба чӣ хел гуфти дар Instagram асад танад у хела иҷдаи хела.
барои ки бародаро вақте ки мо ёшем мо да дига забота дорем мо прогулкамон гулядмон намедонем мисол арӯсбозию як сол як кори дига як чиз дига фикрмон да дига чизае ва мо вақт меоем барои тамрин кардан барои танайхмон обутоб додан барои чиз не ки вақте ки одам семейнӣ мешава уже та чӣ хе бугум да та вақте ки семейнӣ та вақте ки чизи паша гӯшад ва як чиз дига дар анамиҷа вақт баъд дар қадри падару модар мераси ки реални падару модар фикриш чӣ буда та вақте хеле касале ку мисол фарзанд касал боша ти якам албатта ки фарзандта лиҷид мекунам хеле аста якҷалон хеле масъала оиладорӣ медонӣ уже чӣ хе бугум бештар ман дар бораи хидмоти фикр намекунам у тарафа ман фикр мекунам ҳаракати ман дар он тарафа ва бигем вақт ман дар хидм намеём мешавад ки мисол танамона бо танаи вақтое ки ёдтар будем у хеле кино лекин ҳамаш мумкин ай пеш бишавад бо вақт сабуктар кишид гудаку калонтар кишидан мумкин ки вақт бишава бикунем ба фикр ман байни блогеру да спортивни ами хидмонем чи хидамам хеле ма ай гудаки ма футболистам даги хай насколько медонем значит ҳамаи мешава ака дигароша намедонем не ки ина таҷлиён шукрло ам спортивни бо кия мисол насколько ма медонам ака мисол наздик ма дигарош қадшинос нестам не ки анау ҳоуам спортивни як дар як филм рости гап дида будам ба фикрам хидат босикадаги леон босикадаги майдонтиҷи ки мирзоёр некам босикадаги ам хали филму плану да мақсад нестан ё ман фикр мекунам ки суҳбатмона то охирша ҳаматон тамошо кардагиен ва муҳаммад ама раҳмат гуфтанем барои омадагиш ва подписчико шумоирам ба назар гирен ки шумо хоҳиш кардем ман бародара даъват кардам то ки суҳбатмона гузаронем то рӯзе ки муҳаммад дами душанбе марҳамат любое время биё ягон озвучка студия да ихтиёртай кор борота пеш бар дари мо барои худат ҳои гап нест шумо дар раҳмат саломат бошед подписчикода ки мақсад қадр мекунанд ки ака ҷавлон ма дар нависон дар инстаграм гуфт ки мақсадам хе подписчикот ҳатто занг зада истиян ки мақсад муҳаммада файрод ки и чихе бугум да раҳмат и мисол чихе да ира намешава ки қадрша надонида мисол ки подписчикот ра ихе ҳурмат мекунанд ва ти қадри ӯро надонӣ ма ҳама вақт респект бародаро ҳаматонда мақсад ма нисбати ҳаматон ма дар видео гуфтагем ки вақте дар видео гап мезанам ман ҳам ҳис мекунам ки подписчиком қайма гап зидам барои ман ҳаматона ҳурмат мекунам в общем от души саломат бошед сарбаланду хунобод бошед ҳамади хайр